сол ангишт зиёдтари 3 сол шуд. Лутфан мегӯяд ки чаро нархаш болора гарчанде ки зиёди 3 сол шуд. Ва дар ҳамин замима дар ҳаминҷо шумо гуфтед ки дар соли 2020 ба ҷумҳурии исломии Покистон, ҷумҳурии исломии Афғонистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон ангишт содирот карда шудааст. Лутфан мегӯяд ки солҳои қаблӣ низ ин буд ё на? Ва саволи дигар дар масъалаи муассисаҳои таълимии шумо 18900 нафар таҳсил мекардем, аммо мутаассифона ин аст ки дар тамоми корхонаҳои саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки технологияи нав ворид шудааст, мо хориҷиҳоро мебинем. оё ин муассисаҳои таълимӣ шуморо талаботаш қонеъ мекунад? Агар қонеъ кунад, дар соли 2020 шумо чанд нафар аз кардаҳои муассисаҳои таълимиро ба кор ҷалб кардед? Ба кадом корхонаҳо? Сипос. Саломат бошед. Ман оиди худи ивазшавии нархи ин он маҳсулот фақт нест, ин ангиштаст ё дигар аст. Ҳамин худи сохтор бозор аз се элемент иборат аст, яъне пешниҳод, талабот ва нарх ҳамхел аст. Агар ки пешниҳод зиёд шавад, нарх бояд ки аз рӯи логика бояд поён равад. Ва ин як формулаи классикии умуман дар ҷаҳон ҳастак. баъзе ҳолатҳои дига аст ки ин формула кор намекунад, яъне ҳолатҳои ғайримаъқул, яъне ҳолатҳое мешавад ки як ҳолатҳои хеле аз ҷиҳати вақт гирем кӯтоҳ ҳастанд ва инҳо метавонанд ки дарав иваз шаванд. дар ҳақиқат истеҳсолоти ангишт зиёд шудааст дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва он гармие ки аз ҷониби ТЭЦи маркази бардеҳии шаҳри Душанбе ва шаҳрвандон дода мешавад, хизмати хеле бузурги истихроҷкунандонҳои ангишт ҳастанд ва он ҳолате ки дар вилояти Хатмон аслан шуда буд, ин ҳолати хеле як вақти муайяни кӯтоҳ буд ва дар муддати кӯтоҳ ҳам вазорат ва ҳам мақомотҳои маҳаллӣ тавонистанд ки ин вазъиятро дигаргун созанд. оиди арзиши нарх, ман як чиз мегӯям ки масалан агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи ангишт тақрибан як 30-35 доллар бошад, дар ҷаҳон ин нарх 2 баробар зиёд аст. яъне ки мо инамбор дарк мекунем ки нархи мо нархи боло нест, ҳатто қодирати харидории мо нисбатан поёнтар аст, лекин дар ин ҷода мо барномаи махсус дорем, кӯшиш мекунем ки ба он нуқтаҳое ки фурӯши ангишт вобаста ҳастанд дар он ҷо ҳолати мустақиман бошад ки ҳамавақт мо тавонем ки дар муддати кӯтоҳтарин вазъиятро дигаргун созем. ин як спекулясияи муайяне буд ки ман фикр мекунам ки мо кӯшиш мекунем ки бори дигар ин такрор нашавад. оиди масъалаи кадрон, дар ҳақиқат худи иқтисоди рушдёбанда ин аз он иборат аст. агар ҳозир мо бинем ки масалан касбҳое ки дар 10 сол пеш буданд, касбҳое ки 10 сол баъд мешаванд, фарқияти онҳо замин осмон аст. дар ҳақиқат худи гузариш ба масалан иқтисоди рақамӣ талаботи онҳо дорад ки кадрҳои мо дигаргун шаванд. ман ба наздики як таҳлилро нигоҳ кардам, масалан таҳлили худи иқтисоди амрикоро дар ӯ ҷанда дар ман ҳозир ҳаст. масалан агар нигоҳ кунем иқтисоди амрико, агар ки маҳсулоти кули дохили онҳоро агар ҳисоб кунем, дар онҳо соҳаи саноат ҳамагӣ 18-15% аст, хоҷаи қишлак 0.9%, худи соҳаи хизматрасонӣ 80-6%-ро дар бар мегирад. фикр кунед ҳамагӣ саноати мо 18% аст. дар чин бошад баръакс 41% ин соҳаи саноат аст ва соҳаи хизматрасонӣ ҳамагӣ 50% аст. соҳаи хоҷаи қишлок 84% аст. Россияро агар гирем 33% ин саноат аст, 62% хизматрасонӣ аст. ман барои чин таҳлилро гуфтаам, масалан дар худи сохтори умуман ин ё он иқтисоди миллӣ будани ин ё он соҳаҳо метавонад таъсиррасон бошад ва барои чи дар амрико масалан 80% ин соҳаи хизматрасонӣ аст. хизматрасонӣ ба мафҳуми классикиш не. бисёр масалан як телефони айфон ҳамагӣ худи ваяш бо чи берунаш ҳамагӣ 20% арзиши аслио аст. дигараш мо арзиши софт мегӯям, яъне арзиши маҳсулоти иловагӣ, маҳсулоти зеҳнӣ. برای همین در این جودا ما باید که البته توشیم که دنیا کجا رفته است، اقتصاد ما همونجا رفت. ما در وقتی شناسایی با رکتوران و رکتور دانشگاه و دانشکده البته طلب کردیم و حاضر در هر یکی اونها همون کسبیت هایی که ضرورت به زمان امروزه هستند البته باید شود. این مثلا در ساختار کوهی ما یک نمودی فلاتاسیا میگن. توجیهون قریب تمام ساختار کوهش فلاتاسیا است. متاسفانه
кормандон ки флотация қати кор мекунанд як сатҳи хеле пасти касбият доранд барои маҷбур шуда аз чин аз дигар давлатҳо оварда истодем мо ин масъуларо дидаем ва хулоса омадем ки дар соҳҳое ки дар ҳақиқат зарур ҳастанд ва стратегия ҳастанд дар донишгоҳ донишкардаҳои махсусан тобеи вазорат мо кӯшиш мекунем ки ин касбҳоро рушд биёрем ва дар ҳолати зарур ҳатто метавонем ки профессорҳои хориҷиро ҳам даъват намоем.